استقلالیت نعمتی بебаҳое аст ки барои пешрафти ҳар халқу миллат, пойдории давлат, аз байн нарафтани забону оин, урфу анъана хидмати бузург карда орзуву армони гузаштагон мебошад. ман бинокорам. дар 29 соли соҳиб истиқлолии кишвар дар сар то сари ҷумҳурӣ ин қадар биноҳои ҳозиразамонӣ, истиқомативу маъмурӣ бо сабку услуби миллӣ, қомат афрӯхта, ҳусни шаҳру ноҳияҳо, ҳусни кӯчаву хиёбонҳо, ҷамоату деҳотҳоро боз ҳам зебову дилоро гардондааст. ман хушбахт аз онам ки дар қомат афрохтани ин биноҳои замонавӣ ва гулгулшукуфоии тоҷикистони азиз саҳми худро гузоштаам. шукри истиқлолу шукри ин ватан, шукри ин марзу чаман андар чаман, шукр аз он дорам ки зеби олам аст тоҷикистони биҳишт осои ман. ман табибам, вориси арзандаи Сино, табибе ки бо шарофати соҳиби истиқлолии кишвар соҳиби маълумоти олии соҳаи тиб шудам. табибе ки имрӯзҳо дар дармонгоҳу беморхонаҳои замонавие ки бо техникаву технологияи ҳозиразамон муҷаҳҳаз гардидааст ба беморону маризон хизмат мерасонад. шукри фарҳанги ниёгон мекунем, ифтихор аз оли сомон мекунем, сарфароз аз бахту тақдири баланд ифтихор аз Тоҷикистон мекунем. ман кӯҳканам. на, фарҳоди кӯҳкан наям. ман зодаи даврони истиқлолам. хурсанд аз онам ки тавонистем дар даврони соҳиб истиқлолии кишвар синаи кӯҳҳоро шикофта нақбҳо бунёд кунем ва мушкилии миллионҳо сокинони ҷумҳуриро барои рафту осон гардонем. акнун тамоми сол ба тамоми манотиқи ҷумҳурӣ рафту бемалол аст. бингар ба ватан истиқлол омадааст, бар халқи ватан чӯ иқбол омадааст, бар мардуми мо хушии ҳол омадааст, як зиндагии поку ҳалол омадааст. ман омӯзгорам. инҳо шогирдони мананд. нисфи зиёди умри пурбаракати худро сарфи таълиму тарбияи насли наврас гардондам. шогирдони ман имрӯзҳо дар тамоми соҳаҳои ҳаёти кишварамон кору фаъолият доранд. пешравию гулгуншукуфии кишварро дида ман фахр мекунам ки заррае бошад ҳам ҳиссаи мо омӯзгорон низ дида мешавад. ҷону дилам муаттар аз бӯи Тоҷикистон, сарсабз нахли умрам аз ҷӯи Тоҷикистон. зебост рӯи олам дар чашми ман, валекин зеботаре набошад аз рӯи Тоҷикистон. ҷашни истиқлол ёрон зинда бод, тӯю сури тоҷдорон зинда бод. тоҷики мо бо соҳиб давлат аст, ворисони оли сомон зинда бод.